иди саиди фитр муборакатон бинандагони азиз ва бо таманнои осоиштагии рӯзгори ҳар яки шумо сархати хабарҳоро тақдиматон мекунам. Имрӯз 13 май аст ва дар 10 дақиқаи дигар дар бораи баргузории намозҳои дастаҷамъи иди фитр дар масоҷиди Тоҷикистон, осеб дидани ҳамсари овозхон қадами қурбон дар сели ноҳияи Шамсдини Шоҳин, муроҷиати Вазорати маорифи Тоҷикистон ба дониҷони тоҷику қирғиз барои идома додани таҳсил ва дигар хабарҳо маълумот хоҳам дод. имрӯз моҳи шарифи Рамазон ба поён расида. Таҷлили иди фитр дар Тоҷикистон бо намозгузории дастаҷамъӣ дар масоҷиди кишвар шурӯъ шуд. имкониyaтеро ки соли гузашта тоҷикистониён бинобар хуруҷи COVID-19 ва баста будани ибодатгоҳҳо надоштанд. ин бор намози иди фитр ба таври маъмулӣ бе риояи фосилаи иҷтимоӣ, аммо бо шарти ҳатмии доштани ниқоб гузошта шуд. дирӯз Эмомалии Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, мардумро бо иди фитр табрик карда онҳоро ба сарфакорӣ ва анҷом додани амалҳои хайру савоб даъват намуд. Бинандагони азиз, тафсилоти намози идро дар барномаи ахбор пешкаши шумо хоҳем кард. дар остонаи таҷлили иди фитр Департаменти давлати Амрико Чинро бо қатли оми уйғурҳо ва дигар ақалиятҳои мусулмони ин кишвар муттаҳам намуд. дар гузориши солонаи Департаменти давлатӣ ки дирӯз нашр шуд, ҳамчунон Эрон ва Русия дар рӯйхати поймолкунандагони ҷиддии озодиҳои динӣ зикр шуданд. котиби давлати Амрико Энтони Блинкен дар муаррифии ин гузориши солона иброз дошт ки поймолшавии густурдаи озодиҳои динӣ дар кишварҳои Мянмар, Русия, Нигерия ва Арабистони Саудӣ ҷой дорад. ӯ гуфт Русия бо баҳонаи мубориза бо экстремизм ба боздошту азият ва мусодираи амволи шоҳидони яҳво ва гурӯҳҳои мусулмон идома медиҳад. дар мавриди Эрон муаллифони гузориш таъкид карданд маҳдудияти зиёди марбут бо озодии тоату ибодат ҷорӣ шудааст ки мусулмонони шиамазҳабро ҳам фаро мегирад. як бахши ин гузориш ба вазъи озодиҳои динӣ дар Тоҷикистон ҳам бахшида шудааст ки дар давоми рӯз бароятон хоҳем гуфт. намояндаи консулгарии сафорати Тоҷикистон дар Русия барои кӯмак чанде аз занони муҳоҷири тоҷикро ки дар таҳияи ҳуҷҷатҳои марбут ба ҳузури қонунияшон дар Русия мушкилӣ доштанд ба рӯй хат гирифт. дидори дипломат бо гурӯҳе аз ин занон ва ошноӣ бо шароити зиндагии онҳо дар хобгоҳашон дар шаҳри Москав анҷом шуд. онҳо бо намояндаи Тоҷикистон масъалаи қонунигардонии будубоши худро дар миён гузоштанд ва барои мусоидат дар ин кор ваъда гирифтанду як миқдор маводи ғизоӣ ҳам дарёфт карданд. то 10 соли пеш маъмулан аз Тоҷикистон ба кишварҳои хориҷ ба хусус Русия мардон муҳоҷират мекарданд. ҳоло бар асоси омури расмӣ муҳоҷирати занон низ афзоиш ёфтааст ва танҳо дар Русия шумори занони муҳоҷири тоҷик беш аз 100 000 гуфта мешавад. тақдими хабарҳоро идома медиҳам. аз нима шаб ба ин тараф боридани борони сахт ва жола дар минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон идома карда нигаронии сокинонро дар минтақаҳои осебпазир аз сел ба бор овардааст. аз ҳар гӯшаи кишвар боз ҳам хабарҳо дар мавриди фаромадани сел ва зарар дидани манзилу заминҳои мардум мерасад. кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар бораи хисороти имрӯза иттилоe нашр накардааст. сели рӯзи 11 май чандин нафару қурбонӣ ва хонаҳои садҳо оиларо вайрон кард. 3 нафари ҳалокшудаҳо сокинони деҳаи чагами ноҳияи Шамсдини Шоҳин буданд ки мошинашонро сел бурд. қадами қурбон овозхони тоҷик мегӯяд дар ин мошин ҳамсари ӯ низ қарор дошт ва ягона нафаре буд ки зинда монд. ин овозхон дар суҳбат бо Азия плюс гуфтааст ҳамсараш аз пой ва камараш ҷароҳат бардоштааст. иттилои бо ҷароҳатҳои вазнин аз сел наҷот ёфтани ҷонона Шамсидинова 45 соларо кумитаи ҳолатҳои фавқулода низ дар хабарномааш зикр карда буд.
вазорати илм ва маорифи тоҷикистон бо як эълон ба донишҷӯёни тоҷик дар қирғизистон ва муассилини қирғиз дар тоҷикистон муроҷиат кардааст. ин ниҳод аз донишомӯзон хостааст ки ба таҳсили худ дар муассисаҳояшон идома бидиҳанду ба ҳеҷ гуна сару садо ва овозаҳои беасос бовар накунанд. ин ҳушдори вазорат дар пасманзари муноқишаи марзии ахири байни ду кишвар ва эҳсоси хатар аз сӯи донишҷӯён садо медиҳад. чанде аз донишҷӯёни тоҷик ҳам гуфтанд ки онҳоро аз қирғизистон бо иддаои бадтар шудани вазъи паҳншавии коронавирус ба ватан ҷавоб доданд, вале мақомоти қирғиз мегӯянд донишҷӯёни тоҷик ихтиёрӣ тарки қирғизистон карданд. вакилони маҷлиси намояндагони тоҷикистон бо қабули тағйирот ба як тарҳи қонун ба нирӯгоҳи роғун сабукӣ додааст то фоизи қарзи андозҳояшро напардозад. ҳаҷми фоизи қарзи андоз 0,5% ташкил медиҳад. дар вазорати молия гуфтанд муштариён пули нирӯи барқро сари вақт напардохтанд ва дар натиҷа нирӯгоҳ ҳам аз ҳисоби барқи интиқол додааш қарздор монда сабукӣ хостааст. шамсулло хайруллозода, як масъули вазорати молия, рӯзи 12 май ба радиои Озодӣ гуфт, сабукӣ ба нирӯгоҳи роғун ба маънии сабукӣ ба муштариёни он аст. аммо баъзе аз шориҳони иқтисодӣ чунин иддаоро беасос дониста мегӯянд сабукӣ ба як корхона ин ҷабр ба дигар андозсупорандагон мебошад. коршиносони бонки рушди Авроосиё арзёбии тозаи худ нашр карданд ва гуфтанд дар 3 моҳаи аввали соли ҷорӣ фаъолияти иқтисодӣ дар Тоҷикистон рушд кардааст. раванди эҳёи иқтисодиро таҳлилгарон ба барқароршавии ҳаҷми маблағҳои интиқолии муҳоҷирони тоҷик дар охири соли 2020 рабт медиҳанд. тибқи пешгӯии муаллифони гузориш дар 3 моҳаи дуввуми соли ҷорӣ низ болоравии сатҳи иқтисодӣ дар назар буда рушди маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ 6.1% ташкил хоҳад дод. иқтисодшиносон пешрафтро ба оғози эмгузаронии аҳолӣ алайҳи коронавирус дар Тоҷикистон ва инчунин аз саргирии парвозҳо бо як қатор кишварҳо пеш аз ҳама бо Русия вобаста медонанд. ҳафтаи ҷорӣ додгоҳи ноҳияи 5 вилояти Хатлон Насим Амирзода, донишҷӯи соли 4 бахши ғоибонаи Академияи вазорати корҳои дохилиро барои куштор аз беэҳтиётии ҳамкораш Меҳроншоҳ Ҷумаев ба 3 соли зиндон маҳкум кард. ӯ ҷазоро дар маҳбаси низомаш сукунатӣ адо хоҳад кард. Амирзода дар марги ҳамкораш Меҳроншоҳ Ҷумаеви 25 сола афсари милисияи гуногор дониста мешавад ки моҳи феврал дар бинои шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи 5 ҷон бохт. аммо наздикони Меҳроншоҳ гуфтанд аз ҳукми додгоҳ розӣ нестанд ва ба зинаи кассатсионӣ шикоят мебаранд. онҳо ба тасодуфӣ будани куштор шубҳа доранд ва мегӯянд тафтишот ҳатто масъалаи ҷуброни расонидашуда ба ҷабрдидаро баррасӣ накард. вазорати тандурустии Тоҷикистон гуфтааст то имрӯз дар кишвар беш аз 69 000 нафар аз COVID-19 эм гирифтанд ва ягон ҳолати марги сокинон дар пайи ваксингузаронӣ сабт нашудааст. ба қавли манбаъ то 7 май маъракаи эмгузаронӣ дар 83 кумитаву вазоратхонаҳо, ниҳодҳову корхонаҳои давлатӣ ва муассисаҳои тиббӣ ройгону ихтиёрӣ сурат гирифтааст. тибқи барномаи ковакс ба Тоҷикистон дар маҷмӯъ бояд 732 000 дона ваксинаи AstraZeneca оварда шавад. то ин дам кишвар 192 000 дона ваксинаро дарёфт кардааст. сомонаи бомдод менависад як корманди комиссарияти ҳарбии ноҳияи 5 вилояти Хатлон ҳангоми талоши бо зур бурдани даъватшаванда аз хонааш 2 зарби корд хӯрдааст. ба навиштаи сомона, кормандони комиссарияти ҳарбӣ шабона ба хонаи мудири мактаби рақами 3 меоянд, чунки яке аз писаронаш бо вуҷуди ирсоли чандин даъватнома ба комиссарияти ҳарбӣ нарафтааст. ҳангоми кӯшиши бо зурӣ бурдани ин писар, бародари ӯ корманди комиссариятро 2 корд мезанад. корманди военкомат ҳоло дар бемористон аст ва ҳамлагар дастгир шудааст. ба ӯ то 5 соли зиндон таҳдид мекунад. навбадори шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи 5 оғози парванда дар робита ба захмӣ шудани корманди комиссарияти ҳарбиро ба радиои Озодӣ ҳам тасдиқ кард.
ҳоло барои шумо аз қурби расмии асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон маълумот медиҳам. Бонки миллӣ барои имрӯз 14 май нархи $1 11 сомониву 32 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 71 дирам таъин кардааст. қурби рубли русӣ нисбати дирӯз поин рафтааст. имрӯз 1000 рубли русӣ 151 сомониву 70 дирам арзиш дорад. бинандагони азиз, дар ҳамин сонияҳо сархати хабарҳоро ба поён мебарам, аммо хотиррасон мекунам ки дар пеш барномаи ахбори озодӣ дорем бо гузоришҳои рӯз аз Тоҷикистону ҷаҳон. То мулоқоти навбатӣ баъд аз 3 соат.